ҳамдёрон азиз, салому алайкум. 10 августи соли 2024 мебошад. Дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, Шурободи Пешина қарор дорем. Дар маркази шаҳр бо акаи Умар. Бо акаи Умар ки ҳамин сол аз ман 200 дона, тахминан 200 дона ниҳолои себ гирифта будед. Ниҳолои себи мо кадом аст? Кане нишон тиҳед. ин қатори ҳамино? ин қатори аввали ин сол гирифтагӣ. ин маълуме ки нашнамош дига ина назар ба нашнамои беҳтарин дорад ака. ва ё порсола гирифтагӣ. вай олу гирифта будед. Вай олу гирифта. себ бед иқрор шавем. мо себ гуфта додем да шумо, олу буромад. олу буромад. ҷошда имсол мо 200 та себ додем да шумо. 180 та. не 80 та себ. 80 та себ додем да шумо. ана яъне ки бо ҷояш мо ҷарима додем ба шумо. ҳамдёрон азиз, дидед гурӯҳи мо ҳамхи гурӯҳ аст. ҷарима яъне ки бепул бо васанавид кардем. 80 та додам. раҳмат. мана ин себҳое ки мо додем акамда аз нашнамои себ шумо розӣ ҳастед? ину дига сева розӣ. нашнамош дига мино. розӣ? назар ба порсола ину хуб. ои шумо тасодуфан олӣ гирифтед, аз олу ҳам розӣ ҳастед? розӣ нако қадар ситина бо гарсонда додан мора тани ҳами на та чикор мекунӣ додан. додем ака. ака метем ака барое ки мо ака пули шумо гирифтем. мо пули шумо гирифтем. мо гурӯҳи мо акаҷон, ман шахсан ҷавобша метем. барои чӣ хонаи шумо омадам? барое ки ман бинам ки нашамош чӣ хеле ки ҷавобгарӣ дар гардани ман аст. ана ҳамдёрони азиз, ин себҳои акаи Умар нашо намояш. худо хоҳад соли дига мумкин бандад ака. иншолло ки масолга ино мебандам. ҳамун сол як қадра ҳамун як сола шуда. вай як сола олои гирифтагӣ. олои Стенли буромадааст. олои Стенли сиёҳ олу мешавад ку? ахир дрозак. дрозак беҳтарин будааст. аз мо ба шумо падарка ваё. ана ҳамдёрони азиз, ин себҳое ки мо аз акаи ба акаи Умар овардем ва вай олуҳое ки мо овардем себ гуфта дода будем. хай ин дар зиндагӣ ҳар кор мешавад. ҳамун севи сурхи бастагӣ аз мана? оз пешаш мерем ака. ҳамдёрони азиз, вай севи сурхи аз ман ҳамин сол гирифтагӣ бастаст мегӯяд, оз пешаш равем. ҳамдёрони азиз, ман ҳамин севи ман аст, ҳамин бастагӣ ҳамин сол. аллакай баста себи хуб будааст ку? ҳамдёрони азиз, мана ин себо инашам бастагӣ. хай имсол ин майда мешавад барое ки худи шумо умуман намемондед. бояд севои крипсон будааст ака. севои крипсон будааст. мана шумо крипсону золотой гирифтед? ваяш золотой буд, иниш крипсон. ҳамдёрони азиз, анами риад ҳамаш аз мо гирифтагиме? мана ин себҳое ки аз мо харидорӣ кардагӣ будан акамшон, ана бастагӣ. ҳамин сол шинондан, ҳамин сол баст. ҳарчанд ки ман гуфтам ки намонед бастан, ино бо мондиян себи беҳтарин. ин стаканчик боли дароз мешад оли. худо хоҳад насиб бошад. ана ваяш бинед чӣ хел себи зур. вай себои чӣ? ана вай голден мешавад. беҳтарин. шумо ба якта замичани. ин нокои шумо бутун касал шудагӣ. ин сурх задай тортанак хӯрдай, и ҳама кирм хӯрдай. баргша просто сузон тамом баргиш сухтаги дига ягон дард надорад. шумо наздик равем ҳо наваяшта равем қани. мана ин нок ҷазир шудааст. нок ҷазир шудааст. анаку ман аз ман рости гап ман намедонам ки ин чӣ касал бошад. бефоида. тайфун муқобили ҳашарот аст акаҷон. муқобили касал задан дар кор ина. топазу импак задан дар кор. агар мутахассисои медонистагӣ гӯянд ки ҳамин чӣ касал аст. ина ҳашарот хӯрдагӣ бошад. ҳозир ҳеч чиз номаълум. ҳашарот нест. ина ҳар ҷо нест. ина чӣ касали задагӣ аст. лекин нока ҷазир кардед ака. нок то ноки беҳтарин аст. анаку вақте ки барги шумо касал аст, ноки шумо нашунамаш хусус мешавад. шумо бояд ки акаҷон тайфун мезадеду, лекин ҳоли касал нашуда импак мезадед, топаз мезадед ака, муқобили касалиҳо чанд намуд фунгицидҳо мезадед. ҳам ин нокро шумо ҷазир кардед, ҳам вай нокро ҷазир кардед ака. дер кардед. соли оянда аз мухчааш занед илтимос. ана ҳамдёрони азиз, мана дидед, мана як касали дигаам дар инҷо гав задем. ноки калонро патагреша кавли. кани оли тирешашам ҳаст ака. ин олу тиреша будааст. олу тиреша будааст. анаку мебинем
ана ҳамдиёрон азиз аз мо дархост кунед мо ба шумо анам хеле себҳои беҳтаринро мебиёрем инами себи мо будааст якум сол аст аллакай баст аст манам бинед ин golden delicious аст акай умар хулоси гап шумо аз кори мо розӣ ҳастед розӣ ҳастед мо ҳатман ҷавобгӯри кори худ мебошем ака ин нокои шумо пухтагӣ бошад ҳозир мечинем мехӯрем кани як таша чин датед ана яктай уфтам бисмиллоҳи раҳмони раҳим не манами мулоимакай мулоимакай ха ина шоҳол мегирем бисмиллоҳи раҳмони раҳим чӣ хел шудааст беҳтарин нок بسیار خوبه беҳтарин нок اینا رو هم خود سالی 80 چند سال بود ҳай акаҷон ба шумо барори кор чӣ камбудӣ шуд мо ҷавобшо метем алаш کار نیست дар панои худо бошед ҳамдиёрони азиз